Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Срочно новости. Баъд аз ҳамин рӯзан ки навора омада угрожать кардастанд, на танҳо омада ҳатто фарзандома угрожать кардастанд. Мегӯянд ки лучше гӯш кунен ҳозир. Касе мефаҳма авозоша камтар вайтарай безебтарай ҳамин хел кадар равон кардагиянд ки галасавойша запис кардан натонам гуфтан. Но нигоҳ кунен, ман ҳам тупой нестам, ман ҳам галасавойша запис кардам. Якм духтаро зангм задан через телефон угрожать кардан, телефонша кыштам рушда. Баъд нигоҳ кунед, ватсапам да нависондай сообщениеро фақат як бор гӯш мекунед ку и запис карда намешава, сохранить, отправить карда намешава. Анам хеле кадар равон кадай. Ира бинен чӣ мега. гӯш ке бева мега. Миём ҳоли айҳаму краснодар. Нигоҳ кунед. Даррад мета мега. Анака дальше гӯш кунед. Мега сарта да сари ҳар кас намон мега. Мега ҳам ай худат мемонӣ, мега ҳам ай фарзандот. ҳар кас ҳалова намешава ки корш бигирӣ мега. миён дар даҳана дар ҳама хонат мерина мега. Анака дальше гӯш кунен. Диюм галасавоиш иш более-менее маълумтарай. Баъд медонам ки ҳозир хушрӯ мара тамошо кардаистӣ. Чашмота калон калон ҳуйки, гӯшота хушрӯ кушо. ҳар як доказательства дар телефони ма истодай. Мада ты чӣ хел ҷуръат мекунӣ ки телефон мекунӣ, угрожать мекунӣ? Ты беақл дорӣ ки ҳар як угрозаи ты статья дора. Ман метавонам ки ҳозир ҳамин доказательство кати номер телефонат вай через YouTube милиса любой хел меёбата, тем более дар тариқи Россия. Фаҳмидӣ? Ту мада угрожать мекунӣ, бо барои фарзандои мада забон мерасонӣ. дальше гӯш кунед духтаро. мепаронамад қатъиаму чид мега. ҳар як калимааш угроза ҳай. медонам ки ҳар як навори мара тамошо мекунӣ. куни ма мегарди ку беақл датаво ҳамиқа беақли телефон мекунӣ, ҳар хел калимаҳои пасту баланд гап мезанӣ. одамша ёфти гап задестӣ. ма айт хеле ма ранги то одамоку наметарсам. фаҳмидӣ? ма беғарзи ай худо ай бандаш наметарсам. беақл тупой мардама ки ҳақиқата гуфтам кунут сӯзок гирифтаиса. конечно айпл маҳрум мешавад. ҳама хел нест. баъд ту мегӯӣ ки мардама бепл ёд метам гуфта ваъда кардӣ. конечно дар телеграм канал бепл ёд додестам. аламат омад. дар ютуб канал бесплатна наворора мондестам. аламат омадестай. конечно ҳама хеле угрожать мекунӣ. кунут месӯза. фаҳмидӣ? кунут месӯза. беақл мусулмонам ҳами хеле мешавад. номус дар куҷоҳай? эмона дар куҷоҳай? телефон мекунӣ занаки мусулмон ба як занаки мусулмон, тем более фарзандош да угрожать мекунӣ. кунта биҷиқ бигард ба ҳамо 10,000 подписчикат. бахшиши зиёд духтаро. инами хеле хай чӣ мегӯянд? инами хеле ҳақиқата гап мезанен. яхелошона куншон месӯза. инами хеле угрожать мекунанд. ҳар хел гапҳои пасту баланд менависанд. конечно же ман сразу диалога давом набурдам. дар кор нестай. асабои худам вайрон намекунам. но датаво ира бинен тупо яктага када равон кадай. ма ақл надорам ки ту ақл дорӣ. ма ақл надорам ки диюм телефон кати. конечно же ма галасавоята запис мекунам. ту чӣ гапҳои намега. астағфирулло. бовар кунед духтаро, асабам як намуд бозӣ кард. мара даромадай мега ки биги видеота удалит ки. биги гуфтестам видеота удалит ки мепаронамад. мерам ҳаму краснодарда ҳамата алов метам, нобуд мекунам. хели ухели короче шмара мега. что за слова шмара? конечно даҳани та ҳами хели калимаҳоро мебардора. маълумай ки та чӣ хели инсонӣ. хоб духтаракҳои азиз, инами хеле имрӯзангина навор шид. навора ҳоли уқа одам надидед, но инами хеле угрозаҳо пайдо шидаед. худо нигаҳбони ҳаматон боша. худтона эҳтиёт кунед. умедворам ки ранги инами хеле одамои девона ҳушёр дучор намешавед.